салом алейкум бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайф да. Суроб ҳастам хизмати шумода ва имрӯз қарор дорам дар мошинбозори Душанбе, рӯзи якшанбе аст. Беҳтарин мошиноҳои дар видео. Ҳама каса лайкора бизанен, як ҷой ба роҳата бишинен, навора тамошо кунен то охира. Ва як чиза ба сами ҳаматон мерасонам, бисёри подписчикои ака ягон падарка, ягон туфа, ягон чихоли полик барои мо нестай. Инак ман тасмим гирифтам дар инстаграми Автолайф гив гузарондесем, гиви бепулай. Условия простое. Дар призо бародарҷон як чихоли пеши пеш, як та полик, палатка, як хадавои часп барои мошини шумора. Шумо бояд чикор кунед, медуред дар инстаграми Автолайф подписатсия мекунед, тамом 10 рӯз пас худо хоҳад мо гива ғолибоша муайян мекунем. Инстаграми ма силкаш дар поёни видео дар описанӣ ҳастай. Бидуред ҳатман дар ин гив иштирок кунед, бепула шумо ҳеҷ чӣ намерад, просто дар Автолайф инстаграмш. Салом алейкум бародарҷоно, мароматина BMW X6 2016 сола. Объеми 3 дизел хати оз ямаҷо шахшу ба навор мегирам, тамошо кунед. Бисёри бародаро пурсидагӣ буданд, маромат наим барои шумо. Хоб ламинат задагӣ. Ин хел базе бумаги. Оз ямаҷо шахшу ба кунед. Касои да махбул мешавад, номеро акара мемонед. Салонос. Салон сил, старт стоп, хоб автомат. Ҳама навод шикор мекунад, режим комфорт, спорт. Нягай тараф не. Объемш 3 дизела. بعد یک کشم زوری باده $35,000 میگم نقشه نمره اکرام میمونم زنگ بزنین انا خیداری کنکریت نبوشه معامله میشود و نمروش 990 03 73 00 мароматина Toyota Camry бародаро, Camry 2014 сол Европа. Объеми 2.5 хати оз ямаҷо шахшу ба навор мегирам, тамошо кунен. барои маҳкама як ина салонш малошни вай обшивкош мебели, даро электропакет, автомат, монитори радноӣ, ҳамаш қоидави аст. баъд мошинчои хеле салим мошинчои хушрон старт стопай кондиционер ҳама наврош қоидави кор мекунад. Сиденё лифт чанд сумак ҳай берӯзӣ? 180,000 бо муомила мешавад. 994 38 50 Camry до бародаро 2011 сол. Объеми 2.5 хати. Состояние балонош, ҳуҷҷат, тонировка ҳама чӣ дорам. Дарои пешаш бескулчивой доступ. На салон шабинен. Навиди ахибаш партроник дора, задни камера. барои пеш безключовой доступ дора гуфтем. 4 электропакетай, мултирул, коробка автомат, монитори Android, старт стоп, автопилот. Салонш мебел дайбо, кожный салон. Люкам дора. Чанд ҳафта сирака?
133 та мега бо муомила мешавам. Фақат сум варианти алиш номро тавгака 987 03 74 78 ина маромад занг занен бо муомила мешавам 2011 сол. ва спонсори канали мо айни ҳол ака бахтиёр ва ака абдуҷаббур ҳастанд. ҳамин бародаро бо рӯраи Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бурда меоранд. нархошон арзон ай одамои бовариноканд. чанд сола ҳамин коруда ҳамин бародаро мақсад ҳамин корора карда истоданд ва таҷрибаи хубанӣ доранд. номрашон дар рӯи экран ҳаст, метавонед занг бизанед. бо маромад BMW бародаро E60 кузуфо E60 панҷум серияест. солиш 2004 ай объёми D. бензини холӣ ози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам. тамошо кунед. касои да мақбул мешавад номеру акара мемонанд. баъд вариантҳои алиши ҳам дора бародарҷоно. касои да мақбул мешавад варианти алиши ҳам дора. ҳуҷҷат дошта кун. ҳуҷҷатош тамом шудага. ина салонош 4 дараш электропакет, мултирул, автомат. хуб ина салонош тозак, чуқулои нав. ина чанд гуфтесай? 85 гуфтесам бо савдо мешавад. кондиционер кор мекунад. ҳамаш кор мекунад. кондиционер люк. хуб на 4 баллони нав. 85000 сомонӣ гуфтесай. муомила дора, харидори конкрет набоша бо ягон чи мисол мешавад савдо. номеру табгака 93 93 399 399 79 79 78. марамати на хундаи саната 2011 соли бародаро Корея. объёми диққатӣ 4 та баллони нав. ина салонша мегирам. салон сиё. скаменко кожа. автомат. хоб старт-стоп. ана ҳама наводаш кор мекунад. 110000 сомонӣ нархҳое ки дастрасанд. яшак ай тараф бинед. номеро шавимонум занг бизанед. касои да мақбул мешавад бо муомила мешавад. 909 94 38 50. якай берӯз аҳмад мешиносед сибиё. на хеле бача тенҷи хуби. на якай берӯзае бием бародарҷонои бисёр некрӯз. ӯ берӯз акашаё. кия хундай лабои намуд маркаи мошина дорам ҷа. не мошина ҳами якай занг бизанед. ай номи Автолайф гап занед. ин бародар бо барои шумо арзон мекунад. лекин ҳами мошина ҳами якай 110,000 ҳами дар дигар ҷоя 120 я 125. нархҳои дастрас қай занг бизанед бо муомила мекунад бача ба муомила. марамат ина бародарҷоно BMW семёрка кузуфои G11 2017 сол Европа вагонай. ин лонг шай дароз ози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам. тамошо кунед. объёми 3 дизел. хоб баъд 5 та камера. ана на салонош сиёҳ мебели хуб обогрев лифт сиденьои на спортивни. хуб панорама старт-стоп. хуб 108000 пробег доштае. хуб климат контрол, обогрев, лифт ҳамаш қоидави кор мекунад. меё дополнителян мисол бо дарош палисос. хуб мониторои задни ҳамаш қоидави. неге хафон бинед. хуб
خب $40,000 нархш бародарҷон, номеро кара мемонам, занг бизанен, касоидам махкул мешава, номерош ҳаст. бо барои шуморо бештар маълумот метавонад, харидори конкрет набоша, муомила дора бо 92 001 00 01.